ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. дар заминаи супоришҳои раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласаи корӣ доир гардид. дар толори хурди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо роҳбари раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо иштироки кормандони масъули дастгоҳи раиси шаҳр ва роҳбарони як қадор ташкилоту муассисаҳо ҷаласа баргузор шуд. дар ҷаласа иҷрои супориши муовини раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода ки санаи 21 январ ба шаҳри Панҷакент сафари корӣ анҷом доданд, мавриди баррасӣ қарор гирифт. зикр гардид ки роҳбари вилоят зимни таҳлили вазъи соҳаҳо ҷиҳати таъмини иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар паём ба Маҷлиси Олӣ ва ҷаласаи васеъи ҳукумати мамлакат баён гардиданд, дастурҳои мушаххас дод. барои риояи ҳатмии структураи кишти зироатҳо, марҳила ба марҳила зиёд намудани кишти картошка ва шолӣ, саривақт гузарондани шудгори заминҳо, истифодаи тухмиҳои наву серҳосил, бунёди боғу тогзор аз ҳисоби заминҳои талу теппаҳо, обёрии заминҳои бекорхобида, афзун намудани ҳаҷми истеҳсолоти маҳсулот, таъмини рушди соҳаи саноат, ташкили ҷойҳои нави корӣ, вусъатбахшии корҳои ободониву созандагӣ масъулин муваззаф шуданд. аз ҷумла зикр гардид ки сохтмони иншоотҳои ҷашнӣ вусъат дода шуда муассисаи таълимии рақами 115 деҳаи боғчаи ҷамоати деҳоти Шинг, қасри паҳлавонон ва майдони парчам дар деҳаи марғедари ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ барои ифтитоҳ омода гардад. дар шаҳри Босонияи Панҷакент ҷашни сада бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда шуд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. санаи 26 январи соли 2025 ба хотири арҷгузорӣ ба ҷашнҳои миллӣ дар мавзеи қавулаи шаҳри Панҷакент бо иштироки раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода, роҳбарони ташкилоту идораҳо, воҳидҳои сохторӣ, зиёиён, намояндагони воситаи ахбори омма, теъдоди зиёди сокинон ва ҷавонону наврасон ҷашни сада бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда шуд. дар доираи ин ҷашн намоиши маҳсулоти хоҷагии кишоварзӣ, таомҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ, навъҳои тухмии зироат, техникаҳои соҳавӣ ва маҳсули меҳнати дастии бонувон ба маърази тамошо гузошта шуд. раис шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар суханронии хеш сокинонро бо фарорасии ҷашни сада шодбош гуфта, баргузории чунин ҷашнҳои оммавии бошукӯҳро ки таи солҳои охир ба ҳукми анъана даромадааст, нишонаи иттиҳоду сарҷамъӣ ва ҷонибдории сокинони шарафманд аз сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат ва ҳукумати мамлакат арзёбӣ намуд. таври асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз суханрониҳои хеш иброз доштанд: мо ифтихор дорем ки Тоҷикистон барҳақ ватани Наврӯз, Садат, Тиргон ва Меҳргон аст. боиси ифтихори ҳар яки мост ки бо шарофати соҳибистиқлолӣ анъанаву суннатҳо ва ҷашнҳои миллии мардуми кӯҳанбунёди мо эҳьё гардида арҷгузорӣ ба онҳо сол ба сол бештар шуда истодааст. сипас ба як қатор фаъолони соҳаи кишоварзӣ сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тақдим гардид. дар ҷашни сада гулхани рамзӣ афрӯхта шуда, барои шодию фараҳи иштирокдорон гурӯҳи ҳунармандони хушсалиқаи шаҳр намоиши ба ифтихори ҷашни сада пешниҳоднамудаи худро манзури ҳозирин гардониданд. Хаём Ҷураев, Ҷаҳонгир Толибӣ, махсус барои барномаи иттилоотии пайғом. идомаи барнома. дар шаҳри Панҷакент соли ҷорӣ шинонидани 120 000 бех ниҳолҳои гуногун ба нақша гирифта шудааст. бо дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар саросари ҷумҳурӣ ҳаракати ниҳолшинонӣ роҳандозӣ шудааст. дар ин замина соли равон дар шаҳру деҳоти Панҷакент шинонидани 120 000 бех ниҳолҳои ороишу сояафкан ва мевадиҳанда пешбинӣ шудааст. бо иштироки раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ҷониби шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Панҷакент то ин дам дар канори шоҳрои Панҷакент айнӣ 290 бех ниҳоли дарахти санавбар шинонида шудааст. раиси шаҳр санаи 26 январи соли ҷорӣ ба масъулини шӯъбаи ҳифзи муҳити зист ва раёсати кишоварзӣ дастур дод ки корро дар ин самт вусъат дода барои татбиқи қоидаҳои агротехникӣ шинонидани ниҳолҳо назорати ҷиддӣ баранд. ба раиси шаҳр иттилоъ доданд ки ҳоло дар хоҷагии ёрирасонии шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти
رئیس شهر پنجکند بیش از 10,000 بیخ، نیولهای شمشاد، تویا، ماژونبت، نوهای گوناگون درختان سوزنبرگ، گل و پاولونیا پرورش شده یک قسم آن برای شنودن آماده است. در خوجگی فرعی دولتی نیولپروری شهر پنجکند بیش از 57 تا از 17,000 بیخ نیول درختان میوه‌دهنده از قبیل نوهای گوناگون سیب، نوک، بیهی، شفتالو، زردالو، آلوبولو، گیلاس، چهارمغز، بادام و انگور پرورش میشوند که بیش از 30,000 بیخ آن نیولهای 2 و 3 ساله میباشند. каналҳои магистралии Халифа Ҳасан ва Марғедар ба мавсими обёрӣ омода буда, дар канали Тухсанкорес корҳо идома дорад. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони мо. омодагӣ ба мавсими кишту кори баҳорӣ ба роҳ мондани истифодаи босамари ҳар қитъа замин аз масъалаҳоест ки азозгури сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба он таваҷҷӯҳи хоса доранд. дар ин замина раиси шаҳри панҷаканд абдухолиқ холиқзода бо супориши муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси вилояти суғд муҳтарам раҷаббой аҳмадзода аз рафти омодагӣ ба мавсими обёрӣ аз канали фарметан дидан кард. зикр гардид ки заминҳои кишти хоҷагиҳои деҳқонӣ ва инфиродии ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти косатарош, суҷина, халифа ҳасан, чинор ва саразм асосан тавассути канали фарметан обёрӣ карда мешавад. қисмати зиёди канали мазкур бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷаканд, идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ дар ҳамкорӣ бо ассотсиатсияҳои истифодабарандагони оби полизӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ тоза ва маҷрӯи канал васеъ карда шудааст. дар ин самт кор идома дошта техникави механизми зарурӣ сафарбар шудааст. ман мутахассиси идораи хоҷагии оби панҷаканд Саидов Самардӣ мебошам. дар айни ҳол корҳои тозакунии каналҳо аз тарафи корхонаи мо рафта истодааст. дар айни ҳол канали Тухсанкорезро мо ба масофаи зиёда аз 12 километр тоза намудем. каналҳои Марғедар, канали Халифа Ҳасан омодаи кор мебошанд. мо кӯшиши ғайри худро ба он равона карда истодем ки ҳамин каналҳоро пеш аз муҳлат ба мавсими обёрӣ омода намуда хоҷагидоронро бо оби полизӣ таъмин намоем. ба раиси шаҳр иттилоъ дода шуд ки каналҳои Марғедар ва Халифа Ҳасан аз лӯи қум тоза карда маҷрӯи он васеъ ва ба мавсими нави обёрӣ омода шудааст. абдухолиқ холиқзода роҳбарияти идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ ассотсиатсияҳои истифодабарандагони об барои ба мавсими нави обёрӣ омода намудани дигар иншооти обрасон идомаи корҳо ҷиҳати пардохти ҳаққи истифодаи об дастур дод. гузориши Шоҳусейн Солеҳов, Ҷаҳонгир Толибӣ, махсус барои барномаи иттилоотии Пайғом. хоҷагидорони ҷамоати деҳоти сӯҷинаи шаҳри панҷаканд соли гузашта ҳосили фаровон ба даст оварданд. мутаваҷҷеҳ бошед ба идомаи ин мавзӯъ. соҳаи кишоварзӣ яке аз соҳаҳои афзалиятнок буда шуғли асосии сокинони ҷамоати деҳоти сӯҷина ба ҳисоб меравад. дар ҳудуди ҷамоат 8 хоҷагии деҳқонӣ фаъолият дошта дорои 3254 саҳмдор аст. хоҷагидорон соли 2024 вазифадор гардиданд ки дар майдони 480 гектар кишти картошкаро ба роҳ монанд, вале дар маҷмӯъ дар майдони 125 гектар кишти картошка гузаронида дар заминҳои боқимонда зироатҳои дигар аз қабили шолӣ, ҷуворӣ, сабзавот, полезӣ кишт намуданд. нақшаи кишти картошка нақшаи асосии амнияти озуқоварӣ дар кишвари Тоҷикистон мебошад ки нақшабандии кишти картошка соли 2025 380 гектар мавҷуд мебошад. аз он ҷумла дар айни замон захираи тухми картошка 700, 200, 300 ҳама қатара захираи кишти картошка дорад. деҳқонон дар айни ҳол ҳар як хоҷагии деҳқонӣ даромада нақшаи картошкая корбарӣ намуда ба мардум хоҷагии деҳқонӣ барои кишти картошка шинондан нақшаҳои дурундамои кишти картошка фаҳмонида корҳо идома дорад. хоҷагидорони мавзеи дашти эшони ҷамоати деҳоти сӯҷина барои кишти баҳорӣ тухми картошка нигаҳдорӣ менамоянд ва омодаанд соли ҷорӣ дар майдони 100 гектар кишти картошкаро ба роҳ монанд. ман раиси хоҷаги деҳқони дашти эшон мебошам. мана ино раиси хоҷаги ино сахмдори
خوجگی دیخونی مفتونه من خدا خواهد من زمین اگر تیار باشد من همه با ذخیره کارتوشک من آماده استاده است خدا خواهد 1.5 گیشتر 2 گیشتر زمین داره خدا خواهد نیمش با کارتوشک میکنن مولایشون پیاز بلگر میکنن در خوجگی من آبش دشت ایشان به 100 گیشتر خدا خواهد 100 گیشتر من اجرا میکنم 100 گیشتر نقشه کارتوشک دارم کشاورزان خواجگی‌های دهقانی جماعت دهات سوجینه شهر پنجکند در استحصال سبزوات از جمله پیاز تجربه غنی را صاحب شدند و همزمان از آن حاصلی فراوان می‌رویانند. گزارش غیب‌الله محمدیوف، شهباز قربانوف. برنامه را ادامه می‌دهیم. با مقصد پیشگیری از تلفات عالم نباتات و حیوانات کارهای بیوتکنیکی با مرام گذرانده‌ای می‌شود. با مقصد پیشگیری از تلفات عالم نباتات و حیوانات کارمندان جمعیت شکارچیان و ماهیداران شهر پنجکند در یکجایی با کارمندان مؤسسه دولتی خوجگی جنگل در شکارگاه خردگی جماعت دهاتی موغیان کارهای بیوتکنیکی گذراندند. در این موضع به مقدار عمومی ریزه گندم 100 کیلوگرم، جو 70 کیلوگرم، کنجوره 80 کیلوگرم، سبوس 100 کیلوگرم، بند علف 500 کیلوگرم، نمک 150 کیلوگرم، جواری مکه 100 کیلوگرم پوشیده شد. همساله ایمن و برای ایمن و بی‌طلب برآمدن حیوانات وحشی و پرندگان نادر با مانند مرغ هلال و کفتر، کبوتر از جانب مسئولان جمعیت شکارچیان و ماهیداران شهر پنجکند چاره‌بینی‌های بیوتکنیکی گذرانیده شده است. بهر ایمن نگاه داشتن حیوانات و پرندگان از هوای سرد فصل زمستان در این سمت کارهای بیوتکنیکی در تمام موضع‌های دامنه‌کوه‌ها با مرام ادامه دارد. بینندگان گرامی در همینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان میرسد. برای هر یک شما سلامتی را خواهانیم. خیر، شاد و پیروز باشید.